салом алейкум бинандагони азиз, хуш омадед ба канали Диққат ТВ. имрӯз дар навор мехостам барои каме ҳам бошад баланд бардоштани фарҳангу маърифати халқи азизам, халқи тоҷик, якчанд рубоӣ аз эҷодиёти бузургвор Умари Хайём барои шумо хонда пешкаш кунам. обуна шудан ва лайк монданро фаромӯш накунед. рафтем. дунё дидиву ҳар чӣ диди ҳеҷ аст, ва он низ ки гуфтиву шуниди ҳеҷ аст. сар то сари офоқ давиди ҳеҷ аст, ва он низ ки дар хона хазиди ҳеҷ аст. гардун камаре зи умри фарсудаи мост, ҷайҳун асарест зи чашми полудаи мост. дузах шараре зи ранҷи беҳудаи мост, фирдавс даме зи вақти осудаи мост. вақт аст ки аз сабза ҷаҳон орояд, мусосифатон зи шоҳ каф бинмоянд, исосифатон зи хок берун оянд ва аз чашми саҳоб чашмаҳо бикушоянд. бо мардуми покбозу оқил омез, аз ноаҳлон ҳазор фарсанг гурез. гар заҳр диҳад туро хиратманд бинӯш, ва агар нӯш диҳад зи дасти ноаҳл бирез. асрори азалро на ту дониву на ман, ва ин ҳарфи муаммо на ту хониву на ман. ҳаст аз паси парда гуфтугӯи ману ту, чун парда барафтад на ту мониву на ман. аз ҳодисаи замони зоянда матарс, ва аз ҳар чӣ расад чунест поянда матарс. ин як дами нақдро ғанимат бидон, ва аз рафта маяндешу зи оянда матарс. эй бас ки набошему ҷаҳон хоҳад буд, не ном зи мову не нишон хоҳад буд. зи ин пеш набудему набуд ҳеҷ халал, зи ин пас чун набошем ҳамон хоҳад буд. бо ҳамин навор ба итмом мерасад. ташаккури зиёд барои диққататон. агар обуна нашуда бошед ҳатман обуна шавед, лайк ва падилисаро фаромӯш накунед. хайр дар паноҳи худо бошед.